аз омадани Гризманн ба Барселона ним сол гузашт. Бисёри мухлисони даста аз ҳунарнамоии ӯ розӣ нестанд ва чунин мешуморанд, ки ӯ хуб бозӣ намекунад ва ба нархаш арзанда нест. Агар фақат ба голҳо ва ассистҳо нигоҳ кунем, дар ҳақиқат нисбати Атлетико дар Барса Гризманн он қадар хуб нест. Аммо дар ин видео мо кӯшиш мекунем, ки бозии Гризманнро аз ҳама ҷиҳат баҳо диҳем. Мебинем, ки ӯ чӣ тавр бо Месси ва Суарез бозӣ мекунад, чӣ тавр вазифаҳои Валвердеро иҷро мекунад ва бозии каталониҳоро ба танзим медорад, чӣ тавр бо Хорди Алба якдигарфаҳмӣ дорад ва дар хатти ҳимоя чӣ кор мекунад. Танҳо баъдан метавонем хулосаи умумиро барорем. Дар интернет мо оиди Гризманн дар Барса фақат хабари бад мешунавем. Бисёре овозҳо буданд, ки бозингарон пас аз як амалаш намехостанд ӯро дар Барса бубинанд. Як сол пеш Гризманн ҳавобаландона гуфта буд, ки мехоҳад дар Атлетико боқӣ монад. Аз байн як сол гузашт ва ӯ ба Барса омад. Албатта ягон бозингари Барса рӯи рост ба Гризманн норозигӣ баён накардааст, аммо тахмин кардан мумкин аст, ки Гризманн он вақт муносибатро нисбати худ бад карда буд. Оддӣ карда гӯем, арзиши сухани худро назди дигарон паст кард. Дар чанд моҳи аввал аз рӯи овозҳо Гризманн бо Месси муносибати хуб надошт ва ҳатто ба тарафи ӯ нигоҳ намекард. Скаути Атлетико, ки пештар шахсан бо Антуан кор мекард, нақл мекунад, ки соли 2018 худи Месси ӯро ба Барса даъват карда буд, аммо Гризманн ба ӯ негуфт ва Леоро хафа кард. Боз як факти дигар аст, ки Жерард Пике ба радио Каталония гуфта буд, ки бозингарон барои трансфери Неймар омода буданд маошашонро кам кунанд. Ана ба Гризманн бошад, ҳеҷ кас чунин корро карданӣ нест. Чунон ба назар мерасад, ки баъд аз чанд вақт Гризманн бо кӯшиши ҳунарнамоии худ ба ҳама нишон дод, ки ӯ ҷиддӣ ба Барса омадааст ва мехоҳад ин ҷо боқӣ монад. Пеш аз ҳама ин дар бозии ӯ бо Месси ва Суарез маълум аст. Аз бозӣ ба бозии ӯ беҳтар шуда истодааст. Моҳи ноябр Гризманн бар журналистон нақл кард, ки бозингарони хатти ҳамларо хубтар фаҳмида истодааст ва бо онҳо хӯроки шом хӯрдааст. Дар охири соли 2019 Гризманн дигар байни худиҳо бегона набуд. Вақте саломатии Месси ва Луис Суарез хуб аст, онҳо албатта футболбозони муҳими сафи асосӣ мебошанд. Антуан Гризманн маҷбур аст, ки зери онҳо бозӣ кунад. Ба Гризманн лозим шуд, ки ба нақши нав дар майдон одат кунад. ҳамлагари кунҷи чап ва нимҳимоятгар. Дар аввал ин хело мушкил буд, зеро пештар ӯ дар нақши Лео Месси бозӣ мекард. Ин бозингаронро дар як даста бе ягон мушкилӣ ҷой карда намешавад. Антуан ҳам ба пои чап бозӣ мекунад. Дар Атлетико дар кунҷи рост буд ва ба маркази майдон гузаштанро дӯст медошт, то контрҳамлаҳоро зудтар анҷом диҳад. Симеоне талаб мекард, ки дар хатти ҳимоя низ бозӣ кунад, аммо дар ҳамла ба ӯ ҳама чиз иҷозат буд. Бинобар ин беҳтарин бозиҳои Гризманн дар Барса он бозиҳо буданд, ки вақте Месси аз сабаби ҷароҳат дар майдон набуд. Бо омадани Месси ба бозии Гризманн дар охир дар кунҷи чап мустаҳкам шуд. Барои Месси ӯ дар майдон барои пас додан баъд аз Суарез ва Алба сеюм шахс боқӣ мемонад. Бисёр ҳолоте мешавад, ки Гризманн бо тӯб нест, вале ба хатти ҳамла кӯмаки бисёр мекунад. Дар ҳамлаҳои позитсионӣ Гризманн дар кунҷи чап ҷойгир мешавад. Вақте ҳамдастояш мехоҳанд бо ин кунҷ ҳамла кунанд, Гризманн ба ҳаракат медарояд. ӯ ду роҳи ҳаракат дорад: давидан бо кунҷи майдон ё ба марказ рафтан. Ҳамдастаҳояш на он вақт ба Гризманн дар вақтҳои хуб пас медиҳанд, аммо вақте ин кор мешавад, ҳатман имконияти голзанӣ пайдо мешавад. Мисол дар бозӣ бо Алавес, вақте Месси ба ӯ пас дода буд, бисёр вақт Гризманн ба марказ меояд, то диққати нимҳимоятгарони ҳарифро ба худ ҷалб кунад ва ба Алба барои пеш рафтан имкон диҳад. Дар ҳамлаҳои барвақтӣ бошад, ҳаракатҳои Гризманн ба Суарез кӯмак мекунад. Гризманн диққати нимҳимоятгари марказиро ба худ ҷалб мекунад. Суарез имкон пайдо мекунад, ки аз мавқеи хубтар зарба занад. Дигар намуди амали Гризманн дар ҳамлаи позитсионӣ ин Мессиро дар марказ гузошта, худ бошад ба кунҷи рост мегузарад. Чунин ҳаракатҳоро ҳимоятгарони ҳарифон интизор намешаванд ва ба Месси варианти иловагии ҳамлакунӣ медиҳанд. Дар ҳамлаҳои тез кор осонтар мешавад. Гризманн дар кунҷи чап ба хатти ҳимоя кӯмак мекунад. Бинобар ин дар контрҳамлаҳо чун қоида дар ин кунҷ бозӣ мекунад. Барои мисол бозиҳо зидди Малёрка, Реал Бетис ва Дортмундро ба ёд овардан мумкин аст. дигар вариант вақте Гризманн мавқеи ҳамдастояш дар хатти ҳамла пур мекунад. асосан Суарезро ба кунҷ фиристода ҳамчун ҳамлагари марказӣ амал мекунад. худи Суарез Мессиро ба кунҷ мефиристад. Антуан хело кори мушкилро анҷом медиҳад. ӯ маҷбур аст бисёр давад, мавқеи калонро пур кунад, ҳимоятгаронро ба худ ҷалб кунад, мавқеъҳоро холӣ кунад ва ба хатти ҳимоя кӯмак расонад. дар умум ӯ дар Барса назар ба Атлетико 5 дақиқа кам бозӣ мекунад.
ин аз ҳамлаҳо, миқдори зарбаҳои ӯ, голҳои интизорӣ ва ҳақиқӣ, асисҳо ва имкониятҳои голзанӣ ба вуҷуд оварда вобастагӣ дорад. Агар ба ҳавасмандӣ ба ҳамла ё XG Chain нигоҳ кунем, пас аз рӯи он Гризманн аз Атлетико дида беҳтар бозӣ мекунад. Хотиррасон мекунем ки XG Chain ин голҳои эҳтимолӣ пас аз тӯбронӣ ки дар он ягон бозингари алоҳида иштирок мекунад, яъне ҳамла бояд бо зарба тамом шавад ва Гризманн бояд як бор ба тӯб расад. амалҳои ӯ дар хатти ҳимоя хело арзиши баланд доранд. ҳамлагар табдилёбии нақшаи 4-3-3-ро ба 4-4-2 ҳангоми ҳимоя кардан таъмин мекунад. дар ин ҳол Гризманн ба нақши нимҳимоятгар мегузарад. ӯ прессинг мекунад вақте Барса дар ҳамла тӯбро аз даст медиҳад. Гризманн ҳамеша дар прессинг ба лӯи Суарез ва ТРИО Месси кӯмак мекунад, аммо чунин ҳолатҳо кам ба назар мерасанд, зеро Мессию Суарез асосан ба хатти ҳимоя кӯмак намекунанд. ҳангоми ҳамлаи хатарноки ҳарифон Антуан то назди дарвозаи худ меояд. дар бозӣ зидди Леванте ҳолате буд ки Гризманн дар хатти ҳимоя ҳамчун ҳимоятгари марказӣ бозӣ карда буд. мактаби Диего Симеони ҳис карда мешавад. бо омадани ӯ ба Барса нишондодҳои ҳимояткуниаш беҳтар шудаанд. Гризманнро барои кӯшиш ва амалҳояш таъриф кардан лозим аст. бо омадан ба Барса Гризманн аз баҳри имкони ба даст овардани тӯби тиллоӣ гузашт. ӯ мисли пештара ба даста бисёр кӯмак мекунад, аммо дар майдон каме номаълум шудааст. бисёр вақт зери соя боқӣ мемонад. Антуан ба Барса бисёр кӯмак мекунад ва норасоиҳои дастаро аз пушти Месси рӯйпӯш мекунад. ростӣ ба Барса амалҳои худи Гризманн намерасад. ин саволро беҳтараш ба тренер ва ҳамдастаи ӯ додан лозим аст. кори худро Гризманн арзанда иҷро мекунад. хулоса дар 6 моҳи аввали ӯ дар Барса ба ӯ баҳои 4 мондан мумкин аст. дӯстон, ба ҳамин тамом. лайк мон агар видео писанд омада бошад ва фикри худро дар бораи Гризманн ва Барса дар комментария нависед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.